дар осорхонаи миллии тоҷикистон бахшида ба рӯзи байналмилалии осорхонаҳо ва ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон чорабинии фарҳангию маърифатии шабе дар осорхона баргузор гардид. ин ҳамоиши фарҳангӣ бо иштироки васеъи сокинон, ҷавонон, аҳли фарҳанг ва меҳмонони дохиливу хориҷӣ доир шуда ба маҳфили муаррифии таъриху тамаддуни миллати тоҷик табдил ёфт. чорабинӣ бо сухани ифтитоҳии роҳбарияти осорхонаи миллӣ оғоз гардид. таъкид шуд ки баргузории шабе дар осорхона бо ҳадафи муаррифии осори таърихӣ, ҷалби бештари мардум ба осорхона ва баландбардоштани маърифати фарҳангии ҷомеа роҳандозӣ мешавад. ба гуфтаи масъулин, осорхона имрӯз ҳамчун макони муҳими ҳифзи таърих ва муаррифгари тамаддуни миллати тоҷик нақши муҳим дорад. дар ҷараёни чорабинӣ меҳмонон аз толорҳои гуногуни осорхона боздид намуда, бо нигораҳои таърихӣ, бо ҷуфтҳои нодир ва намунаҳои ҳунарҳои мардумӣ шинос гардиданд. ҳар як гӯшаи осорхона аз таърихи кӯҳан ва фарҳанги ғании миллати тоҷик қисса мекард. имсол маротибаи 13-ум мебошад ки ин чорабинӣ дар осорхонаи миллӣ баргузор мегардад ва имсол барномаи шабе дар осорхона фарогири 35 чорабиниҳои гуногуни фарҳангӣ фароғатӣ мебошанд ки дар ин ҷо албатта шумораи зиёди сайёҳони хориҷӣ, меҳмонони ватанӣ ва ҳамчунин шаҳрвандони ҷумҳурии тоҷикистон, меҳмонони расмӣ ва дигарон аз ин намоиш дидан намуда истоданд. барои меҳмонон инчунин гӯшаҳои махсуси аксбардорӣ, намоиши санъатчаҳои театрӣ ва намоиши ҳунарҳои дастии ҳунармандон ташкил карда шуд. масъулини осорхонаи миллии тоҷикистон иброз доштанд ки чунин чорабиниҳо дар ҳифзу нигоҳдории мероси таърихию фарҳангӣ, тарбияи маънавии ҷавонон ва муаррифии тамаддуни кӯҳанбунёди тоҷикон нақши муҳим доранд. гӯшаҳои махсусе ки аз ҷониби ширкатҳои сайёҳии ватанӣ, яъне ки бароҳ монда шуданд, созмон дода шуданд, ба намоиш гузошта шудааст ва албатта инчунин имкониятҳои сайёҳӣ, намунаҳои гуногуни фарҳанг, анъанаҳои миллии кишварҳои гуногун ки аз ҷониби сафоратҳои хориҷӣ муқими кишвари ҷумҳурии тоҷикистон ба роҳ монда шуданд, ба намоиш гузошта шуданд. дар ин ҷо мо мебинем ки хеле тамошобинони зиёд аз ин намоишҳо дидан намуда истоданд. имрӯз албатта дар чорабинӣ сайёҳон, меҳмонон, ширкатҳои хориҷӣ, ширкатҳои ватанӣ ва хусусан сарпарастон ва хеле зиёд ҳастанд ки боиси ифтихор ва сарҳозии ҳар як корманди осорхонаи миллӣ мебошанд. чорабинии шабе дар осорхона дар фазои идона ва дар рӯҳияи баланди ватандӯстӣ баргузор гардида, ҳар як тамошобинро бо таъриху тамаддуни миллати тоҷик ошно месохт. дар идомаи чорабинӣ барномаи рангини фарҳангӣ бо иҷрои суруду таронаҳои ватандӯстона пешниҳоди ҳозирин гардид ки ба маҳфил шукӯҳ шаомади хоса бахшид.